салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. қазияи зери таҳқиру маълумати нажодпарастӣ қарор гирифтани Винисиус Жуниор дар бозии муқобили Валенсия ҳанӯз ҳам идома дорад ва ҳатто баҳсу ҷанҷолҳои зиёде атрофи ин мавзӯъ дар ҷомеаи ҷаҳонии футбол ва ҳатто сиёсат ба миён омад. Федератсияи футболи шоигарии Испания баъди машварат бо кумитаи техникии доварон Игнасио Иглесиас Вильянуевро аз вазифа озод кард. Ин довар дар бозии мазкур дар утоқи вар нишаста буд ва дигар ҳуқуқи кор дар чемпионати Испанияро надорад. Сабаби асосии аз вазифа сабукдӯш шудани Игнасио ин аз бозӣ хориҷ шудани Винисиус буд. Довари мазкур дар қазияи занозании футболбозони ҳарду даста, махсусан ҷанги Вини бо Уго Дуро, навори буғикунии Дуроро бар муқобили бразилӣ ба довари майдон Рикардо де Бургосу Бенгоечея нишон надоданд. Ин дар ҳоле аст ки пеш аз зарбаи бо мушти Винисиус бар рӯи Уго Дуро ҳангоми танишҳои лафзӣ ва ё худ ба истилоҳ замони кашталгирӣ Дуро аз услуби буғикунӣ истифода бурда Винисиусро беҳуш кардане буд. Аммо бо сабабҳои то ҳол номаълум Игнасио ки дар утоқи вар вазифаи нишон додани наворҳои такрорӣ ба довари асосиро дошт, маҳз ҳамин наворро аз хотираи компютер тоза кардааст ва ба довар танҳо навори зарба задани Винисиусро нишон додааст. баъдан мухлисон тариқи наворҳои телефонӣ ва аксу видеоҳои оиди буғишавии Винисиусро дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн карданд ки дар натиҷа ин мавзӯъ ҷомеаи ҷаҳонии футболро барпои хезонд. Федератсияи футболи шоигарии Испания чунин хулоса баровард ки Игнасио ба довари асосӣ навори буридашударо нишон додааст. ҳамчунин федератсияи футбол дар қатори Игнасио 5 нафар довари масъули ин бозиро аз вазифа сабукдӯш карданд. онҳо баро назаранд ки нафарони дар утоқи вар буда махсус ин наворро буриданд то муҷозоти асосӣ муқобили Винисиус ки аз қабилаи сиёҳпӯстон аст равона карда шавад. барои Игнасио Вильянуев ин зарбаи сахте дар карьераи кориаш мешавад ки ӯ беш аз 21 бозиҳои муҳимтарини Ла Лига ва 14 бозиҳои ҷоми Испанияро доварӣ карда буд. асли воқеаи ба қавли сархӯр дар чи аст? аз аввали бозӣ мухлисони Валенсия бо як садо ранги пӯсти Винисиус ва нажоди сиёҳпӯстони африқоитаборро мавриди таҳқир қарор медоданд ва ҳатто ба ҳамин муносибат дар як ҳамлаи Реал ба майдон туби дигарро партофтанд. ин таҳқиркунӣ то охири бозӣ идома дошт ва ниҳоятан дар дақиқаҳои охири бозӣ риштаҳои асаби Винисиус Жуниор канда шуд. аввал Рюдигер Юнус Мусоро тела дод ва ҷанги гурӯҳиро дар майдон ташкил кард ки Вини ва Мамардашвили ба кашокашӣ ва ҳатто занозанӣ рафтанд. дигарон онҳоро халос мекарданд ва Уго Дуро ба баҳонаи халоскунӣ аз услуби машҳури Ҳабиб Нурмагомедов буғикунии роҳи нафас истифода бурда Винисиусро аз миёни тӯда мекашид ки қариб буд бразилӣ аз ҳуш равад. баъди раҳо шудан аз ин услуб Винисиус аз ғояти ғазаб бар рӯи Дуро як мушти обдор зад. Винисиус Жуниорро довари майдон корти сурх дод. бразилӣ дар навбати худ ба хулосаи доварон кинояомез каф куфту аз майдон рафт. баъдан дар саҳифаи инстаграми худ навишт ки ҷоизаи беҳтарине ки нажодпарастону таҳқиргарон соҳиб шуданд ин аз майдон хориҷ шудани ман буд. ин футбол нест, ин Ла Лига аст, навиштааст Винисиус Жуниор. аслан сухани охири ин ҷумла алайҳи раҳбарони Ла Лига равона карда шуда буд ки ба таҳқирҳои нажодпарастонаи чанд вақти охири мухлисони футболи Испания бар зидди Винисиус ин ниҳод то ҳол ягон чораи ҷиддӣ надидааст. хулас аз президенти Бразилия то футболбозони машҳур дар симои Мбаппе, Кайл Уокер, Неймар, Антони, Кулибали ва чанд тани дигар ба дастгирии Винисиус хестанд ва гуфтанд ки мо бо туем. ана ҳамин хел ноадолатиҳои қавмиву нажодӣ мутаассифона феълан ҷомеаи ҷаҳониро фарогир аст, ҳарчанд инро дар расмият маҳкум мекунанд. вале далелан мо анқариб шоҳиди зиёде аз чунин ҳодисаҳо мегардем. пӯсти сиёҳ доштан маънои одами бад ва ё ғайриодам буданро надорад. барои ҳамин маро дигар фирдавси сиёҳ нагӯед. сармураббии дастаи Лидс аз майдон пул ёфт ва онро ба довари майдон дод. Сэм Элайрдайс ҳоло ба сифати сармураббии дастаи Лидс фаъолияташро идома медиҳад. дар қисмати аввали бозӣ бо дастаи Вест Хэм сармураббии мазкур ногаҳон чашмаш ба 5 фунт афтод ки дар рӯи замин буд. ӯ хам шуда пулро бардошту ба довари майдон Энди Медли ки дар дасташ буд дароз кард, аммо довари майдон ба ин амали Сэм Элайрдайс
хандиду аз гирифтани пул даст кашид ва табассумкунон ба сармураббӣ ишора кард ки ба ҷояш баргардад. Бо ин Биг Сэм аз роҳи хайр нагашт ва ба курсии эҳтиётӣ рафта он пули 5 фунтаро ба ёрдамчии худ Карл Робинсон дароз кард ки аз ёрдамчии худ низ ҷавоби рад гирифт. Баъдан дид ки касе ин пулро соҳибӣ намекунад, ба хулосае омад онро ба ҷайби худ андозад. ҳамин тавр ҳам шуд ва Элайрдас аз ҳаво соҳиби 5 фунт гардид. аммо мардак бори қоидаи пулро ёфти 3 маротиба пурсро иҷро кард. ливерпул дар роҳи тағйироти бузурги кадрӣ дар ҳайати даста қарор дорад. чанд рӯз пеш якбора 4 футболбози дастаи мазкур маросими хайрбоди худро бо Энфилд баргузор карданд. тобистон дастаро футболбози машҳури бразилӣ Роберто Фирминьои 31 сола, Ҷеймс Милнери 37 сола, Алекс Окслейд-Чемберлени 29 сола ва Наби Кейтаи 28 сола тарк хоҳанд кард. мухлисони бошгоҳи ливерпул дар бозии муқобили Астон Вилла ба чоргонаи мазкур алвидо гуфтанд. Роберто Фирминьоро мухлисон нисбати 3 нафари дигар таваҷҷӯҳи махсус карданд ва гӯё ки ин маросими видои танҳо худи Роберто Фирминьо бошад. дар деворҳои хиштии шаҳри ливерпул аксҳои Фирминьо хеле зебо нақш ёфтаанд ва мухлисон низ ба хотири эҳтироми ӯ зери он акс мегирифтанд. дар минбари майдон низ овезаҳои зиёдеро бо аксу навиштаҷотҳои дар мавриди Фирминьо вохӯрдан мумкин буд. Фирминьо дар охирин бозии худ аз паси Муҳаммад Салоҳ гол зад ва далели аҷиб ҳам ҳаст ки Муҳаммад Салоҳ низ дар аввалин бозии худ бо паси голии Роберто Фирминьо гол зада буд. инҷо Салоҳ қарзи дӯстиро иҷро кард. баъди уштаки охирин аллакай дар чеҳраи Фирминьо як нав ғаму ғуссаро мушоҳида мекардем, чун ӯ медонист ки ин уштаки охирин бо пираҳани Ливерпул буд. ӯро дарҳол Алисон Бекер ба оғӯш гирифт ва гирди майдон чарх занонд. футболбозон ва кормандони бошгоҳи Ливерпул барои ҳар 4 футболбозон долони видео ташкил карданд. баъдан боби назди клуб рафту ҳамдигарро оғӯш гирифтанд, чун таърихи хеле бузурги пушти ин хайрбод навишта шудааст. назди мухлисон рафта бо онҳо ба истилоҳ селфи мекарданд ва аллакай дигар қувваи пинҳон кардани эҳсосот намонд. дар чашмони Фирминьо ашк ҳалқа мезад, чун инҷоро хонаи дуюми худ медонист. Ҷерард ҳам гуфта буд ки ҳар касе дар Энфилд як муддат бозӣ мекунад, дигар аз он ҷудо шудан барояш мушкил меафтад. хайр Ливерпул. ин буд суханони охирини Роберто Фирминьо. барселона баъди чемпион шудан мисле ки ба худ нест. ҳарчанд дигар имтиёз ба даст овардану аз даст додан ягон муҳимият надорад, вале акнун ба Валядолид бой додан ҳам аз рӯи адолат нест охир. барселона дар ин бозӣ аз дастаи Валядолид 3 гол хӯрд ва аз ҳама ҷои нанговар ин аст ки чемпионҳо дар дуюмин дақиқаҳои бозӣ ба дарвозаи худашон гол заданд. ин голро Андреас Кристенсен ба ҳадаф расонид. бозингарони Валядолид дар натиҷаи як ҳамла тӯбро ба ҷаримагоҳи Барса ҳаво доданд ва ирсол то ҳадде зебо буд ки Кристенсен ба ҳаво парид ва онро бо зарбаи сар дохили дарвоза кард. гумонам худи Кристенсен ин партофро дида ҳавас кард ки ба дарвозаи худиам ки бошад бало ба пасаш гол мезанам. ана инаш тамоман мавзӯи бомба аст. дар навор дида мешавад ки чӣ хел Криштиану Роналду баъди гол задан ба услуби мусулмонҳо пеши худо сажда мекунад. Криштиану Роналду ба дарвозаи Ал-Шабоб голи ғалабаовар ва хеле зеборо ба ҳадаф расонид. аз фосилаи дур зарбаи сахт зад ва дарвозабон имкони баргардонидани онро надошт. аммо аз ҳама чизе ки мухлисонро ҳайрон сохт, ин тарзи истиқболгирии нави ӯ буд. баъди оғӯшгирӣ бо ҳамдастагон Криштиану худро ба замин партофту сажда кард ки инро мусулмонҳо ҳангоми намоз хондан ва замони эҳтирому миннатдорӣ аз худо анҷом медиҳанд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.